дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода дар арафаи Иди ваҳдати миллӣ барои муборакбодӣ ба аёдат меҳмони яке аз чеҳраҳои саршиноси шаҳру деҳоти Исфара, ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ, собиқ раиси суди олӣ ва суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳизбиллоҳ Хоҷаев шуд. шаҳрдори Исфара Ҳизбиллоҳ Хоҷаевро аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ба муносибати ҷашни бузурги ваҳдати миллӣ табрик карда ба ӯ саломатӣ, бардавому рӯзгори обод орзу кард. зимни суҳбати самимӣ ки сари як пиёла чой дар манзили ин марди меҳнаткарину матинирода ва зиндадилу маҳфилоро сурат гирифт, Баҳоваддин Баҳодурзода гуфт ки ҳаёту фаъолияти шахсони барӯманд, солдида, соҳибтаҷриба барои насли ҷавон намунаи ибрат аст ва эшон дар пайравӣ ба собиқадарон барои ободонии ватани соҳибистиқлол кӯшиш хоҳанд кард. таъкид карда шуд ки Ҳизбиллоҳ Хоҷаев давоми фаъолияти ниммасраи пурсамари меҳнатӣ дар пешбурди соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат нақши назарраси худро гузоштааст. ӯ чун як фарди фидоии меҳани азизи худ Тоҷикистон тамоми ҳастӣ ва ҳаёти бошууронии худро барои меҳнати софдилона ба нафъи халқу ватан бахшидааст. собиқадори меҳнат аз ташрифи шаҳрдори Исфара изҳори қаноатмандӣ намуда барои эътибору таваҷҷӯҳ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузорӣ намуд. мавриди зикр аст ки Ҳизбиллоҳ Хоҷаев фаъолияти меҳнатии худро баъди хатми донишгоҳи давлатии Тоҷикистон моҳи июли соли 1973 ба сифати муфаттиши прокуратураи шаҳри Исфара оғоз намуда, моҳи феврали соли 1974 ҳамчун мушовири калони шӯъбаи адлияи комитети иҷроии вилояти Ленинобод фаъолияташро идома додааст. моҳи апрели соли 1975 аъзои суди вилояти Кӯлоб интихоб шуда, сипас дар вазифаҳои роҳбарии ҳама зинаҳои мақомоти судӣ фаъолият намудааст. аз ҷумла муовини раис, раиси суди вилояти Кӯлоб, раиси суди вилояти Ленинобод, раиси суди шаҳри Исфара, ду карат раиси суди олӣ, комитети назорати конститутсионии Тоҷикистон ва раиси суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин ва интихоб шуда, моҳи майи соли 2009 ба истеъфо баромадааст. судяи тахассуси дараҷаи олӣ, ҳуқуқшиноси шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон буда, вакили шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, номзад ба аъзогии кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон интихоб гардидааст. хизматҳои Ҳизбиллоҳ Хоҷаев бо як қатор мукофотҳои давлатӣ, аз ҷумла ордени Исмоили Сомонӣ дараҷаи сеюм қадршиносӣ гардида, мавсуф айни замон дар нафақа аст.